доктори Амрози Занона, дорандаи сертификатҳои ҷаҳонӣ, алочии тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷарроҳ, гинеколог, номзади илмҳои тиб Қаробека ва Дилбар Аҳроровна дар бемористони Шифо ба қабули беморон шуро мекунад. Ба сами шаҳрвандон мерасонем ки олимаи маъруфи тоҷик доктор Дилбар Аҳроровна дар маркази бемористони Шифои шаҳри Панҷакент ба муоина ва табобати беморон шуро мекунад. Доктор Дилбар Қаробекова яке аз беҳтарин мутахассисони тоҷик дар соҳаи бемориҳои амрози занона ба шумор меравад ва берун